خب السلام علیکم тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. خب имрӯз мо қарор дорем дар тарафи Варзоб, деҳаи Варзобгеса, деҳаи Варзобгес. خب дар навори имрӯзаи мо ҳамагӣ 6 та буқа мешавад, 6 сарбуқои зотӣ. خب ҳозир аями дуташ сар мекунем. И дуташ майдатарай, ва 4 таи дигаш дар дига молхона ва ё аида калонтар. خب ҳамаи маълумоташа метем, синни сол, нархи наво, ҳама тарафа парода мородаша. خب навора то охир тамошо карда маълумоташа бигирем. Кадом моле ки маъқул шид, скриншот карда ба соҳибаш роҳӣ мекунем, баъд савдоша карда мегирем. خب анаи дусараи пародашон бародарон, анаиш бисёртар ба Микки Маус монандай, анаишам ҳамин пародаи гибрид мумкин симентал қати чорнапёста рафта боша. аз ҳамаи ҷиҳати асосиш ҳамин ки ино дар ҳамин ҷа калон шудагиа бо ҳавои ҳамин ҷада 100% мутобиқанд. Бо дили пур адир дорем, хоб сари замин дорем, фарқ надорад, любой ҷа бурда вай кадам мегирем, ё ин ки бурда мебандем. иншоалло ки ҳама тарафада мешаванд. Исуси або раб гардонда меша. ҳозир якташа бинем, баъд дигимша вай мекунем. хеле бесам ин ай қафошам тамошо кунед. خب паҳмиш, почағавсӣ, миёндарозӣ ҳама тарафа мола аҳамияти бародаро, чотка молай ҳар душам. И алаша на ишта мегзарем. ин шакл Микки Маус ҳам бигем мешавад. Пародаш. буқои паҳман оли ёшанд, синни солашон тақрибан 1 сола. мумкин плюс минус ягон моҳ хеле хато кунем, тақрибан 1 сола айда ҳар душам. нашод хӯрдан саломатӣ иншоалло 100% камбудӣ надора. خب бо ина любителёш боша мегирем, мебандем, ё ин ки сари замин мебарем. кадомаш туғри бигир, иншоалло ҳама тарафада мешавад. нархошон бародаро 17000 гуфтестанд, ҳар душа 17000 ҳар якташ. боз ҳам муомилаи хушрӯ дора. даставкаш чӣ хел мешавад ака? даставкаша тамом. бародаро аз сабабе ки мошини боркаш надорам барои мол бурдан. خب хай аку усуша маслиҳатша вақти савдода мекунем да, раҳотон дуртар боша, бо ба назар мегира, бо муомилаи хубтар карда метиҳад. ам ҳамеша мо ай пештар хушрӯ карда бигирем. ана ишам ябор рагаштаноша дигарша ябор тамошо кунем. ҳайку пештар айку ана почағавсиш, хоб паҳмиш ҳама тарафа тамошо кунем. шид гардонша. хоб ин дуташ буд бародаро, бо 4 таи дига давл оғул ҳаста, ҳозир рафта ва ёшам навор мегирем. хоб маълумотои иноро ҳамаша додем. нархи навош, суруға, ҳамаш дар як ҷоя. бо касида маъқул шид савдо карда мегирем. якҷоя боша, ҳама 6 ташам якҷоя боша, бо муомилаш хубтар мешавад. ҳама тарафа ба назар мегирем. хоб дӯстони азиз, анаи 4 таи калони гуфтагимон. баъди ина 2 та буқаи майда. инҷа 4 таи ҳозир маълумоташа инорам якта ба якта метем. анаи 2 таш калонтара як хел, 2 таш бо кам-кам фарқият қатӣ. анаиш пародаи гибридам бародарон. ин чорнапёстар қати мумкин швед рафта боша, мумкин дигар парода рафта боша, ака такшамо намедонем. лекин пародаш хубай, ҳам барои наслгирӣ, ҳам хӯрдан вай соҳибаш қати ҳозир маслиҳат кардем, хӯрдану дигараш ранги динозавр боғӣ мехӯрад, ягон вай надорад. хоб метавонед ҳам барои наслгирӣ бигиред, ҳам барои бонӣ. иш чанд дандона гуфтем? 2 дандона. анаи якумаш 2 дандонай. ҳозир даш дандонашам мегем да. барои бонӣ мекардагиҳо. кам-кам вай хӯрдагиай, кунҷора хӯрдагиай бародарон. хӯрданшам дигаршам 100%. сразу бурда метавонем бандем, ё ин ки дурни молода партаи наслгиридам созай. хоб иш 2 дандон. ҳозир нархи ҳар душ як хела, барои ҳамин қоз ҳар душа маълумоташа метем, баъдан нархоша гап мезанем. хушрӯ аҳамияте бародаро. хоб почағавсиш, миёндарозиш, паҳмиша ҳама тарафа хушрӯ аҳамияте. иншоалло буқаи тоннага мешавад.
нав дудандон шуда иш. хоб вақто мегзарем ба анаи буқаи дуюм. обш ҳисоб чорма и буқои калонда дуюмай. буқаи чорнапёстармана. беҳазорам барои наслгирӣ. аи рафтагӣ моло ҳам ширда мешава, ҳам вайда гӯшта. иш чордандон будай бародаро. чордандона. ишам ҳам хел ҳам наслгирида зурай, ҳам барои баста фарбе карданда. ина ай қафоша мана тамошо кунед. хушрӯ аҳамиятем буқара. почағавсиш, миёндарозиш, паҳмиш, ҳама тарафа. буқачаҳои буқои мошни мошниам, буқача не. буқои мошни хурдан саломатӣ ягон камбудӣ надорад бародаро. чуст чолок 100% моло. иш дуташа бировардагия, дутаи дигаша нав бировардистада. 4 дандон ҳисоб мекунем. ана иш 2 дандон бировардагия. хоб нарх навош бародаро 27000 сомонӣ ҳар якташ. 27000 сомонӣ. боз ҳам муомила дора. даставкаша вақти савдода маслиҳат мекунем қати соҳибуш. рақамҳо дар рӯи экран мешава. хоб вақти мегзарем анаи буқаи сеюм. ай калону сеюмай, ай обши панҷум мешава. хоб буқаи сиёҳкарпатай бародаро. ишоли дандон кафондагия ё не? ишам дутая? ишам на 2 дандон кафондагия бародаро. ишам ҳам хел ҳам барои наслгирӣ метавонем бигирем, ҳам барои бонӣ кардан. таи гарданоша бароша тамошо кунед. ипарай кудака. мана 100% мошни буқай. я қафошам я бур бинед. уш аш. хоб нархи бародаро 20500 сомонӣ монде. боз ҳам муомила дора. бо дили пур харидорӣ кардан мегирем. суруғара гуфтагием тарафи варзобгест. бо телефон қати аниқ мекунед. анаи ахирон буқай бародаро ишам буқои средни барои бастан. айни вақти хурданашо айни калоншавишай. почоша паҳмиша хушрӯ аҳамиятен. ҳама шох дора ки хушрӯ ба зеб. чӣ хеле гуфтем хурдан саломатӣ ягон камбудӣ надора. 100%. хоб хоҳишмандо бемалол метавонанд омода ай пеш дида харидорӣ кунанд. касоне ки имконияти омода надора ай телефона метавонед харидорӣ кунед. скриншот карда мепартовед, савдо карда мегиред. агар ҳамаша як кас якҷоя бигира бо муомилааш хубтар мешава. ҳам фурӯшандада, ҳам харидорда. хоб иш дандон кафондагӣ нест ба фикрама. иш ҳоли ёшай. иш ёшай бародаро. хоб нархи ира 17000 сомон монде. боз ҳам муомила дора бародаро. муроҷиат мекунем, иншоалло муомилаи хуб карда метиҳад. даставкаша чӣ хеле ки гуфтем маслиҳат мекунем вақти савдода. хоб бародаро навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. касе то охирша тамошо кард видеора дар комментарий рақами 6 бинависен. 6 сар буқаи фурӯшиай. чанд кас то охир тамошо кардагиша буфаҳмем. хоб касе гирифт барака биёр бародаро. ҳамада барори кор. хонатон пури гову мол шава. саломат бошед. ҳамада барори кор бародаро. лайко аёд наброя.